Салом дуруди бепоём ба кулли ҳамватанон. Билетҳои арзон аз канали мо шумо, канали фикри шумо номерҳо дар зери навор мешавад. Занги шуморо интизор ҳастем. Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, умедворам ки хубу бардам бошед, шабатон ба хайру шодӣ бошад. Мо имшаб гӯем хато намекунем, дар меҳмонӣ чайхона Душанбе ҳастем. Хеле ки мебинед дар пеши мо менюи мо меҳмон карестодан иншоаллоҳ қайла аст. Бародари азиз, ман медонам ки шумо ташнаю гӯшнаи қайла ҳастед. Қайла дар шаҳри Екатеринбург дар ягон ҷош нест. Метавонед дар чайхона Душанбе омада қайлаҳои бобогӣ хонагӣ хӯрда роҳат кунед. Чайхона Душанбе мисли ҳар вақта дар интизори шумо ҳаст. Боз мо ҳафта омадагӣ будем, рости бор хеле чизҳо добавлят кардаам дар меню, боз ҷорӣ кардаам чизҳои нав хонагӣ, кондитерский мана тортҳои хонагӣ, аскола тамоми. Боз барои намозхонҳо мана инҷо барои намоз хонданатон бемалол мебед чизҳои ҳалол, чизҳои дасти тозаи мақсад поварои нондор, оши пулот. Хеле ки медонед дар шаҳри Душанбе оши пулот хеле номдор аст. Шогирди тағои пулот дар ҳаминҷо кор мекунанд. Оша мехӯред, дам мегиред. Қурдоб, инчунин самбуса, тамоми чизҳои тамоми хӯрокҳои миллии худамон дар инҷо ҳаст. Инчунин мана кат, бародари азиз, метавонед инҷо омада кат ба дам гиред. баъдан боз инҷо визитка кардагӣ пеш аз омаданатон метавонед мақсад мана ин визиткаҳо ҳаст. Чӣ мекунем? Пеш аз омаданатон метавонед стол заказ кунед. Чайхона Душанбе, блюдо таҷикская и восточная кухня, оши пулот. Доставка инчунин барои шумо аст, дӯстои азиз. Метавонед аз хона шида доставка кунед. Номерои барои шумо номерои чиз мекунам, диктоват мекунам. Метавонед ки сохранит кунед, занг занед пеш аз омаданатон. Ҳамин номеро кор мекунад, а? Хеле номраш чапҳо чӣ мешад, а? Мана дидесе. Ман номерои барои шумо кам мезанам, сохранит кунед. 8926 201 3895 8926 201 3895. WhatsApp метавонед дар WhatsApp нависед, метавонед занг занед. Занги шуморо интизор ҳастем. Чайхона Душанбе, марҳамат кунед. Инчунин инҷо бародарам Алка Исроил дар инҷо бор агар равон карданӣ ҳастед дар шаҳри Екатеринбург, иншоаллоҳ то рӯзи якшанбе меомадагия, ҳафта меомадагия бор мебаранд. Инчунин номерои Алка Исроил дар зер навор мешавад. интизори занги шумо ҳастем. Догӯи мо, догӯи ватан модар бошед. Ассалому алайкум. Чайхона Душанбе худро дар пойтахт ҳис кунед. Иншоаллоҳ омада инҷо хӯрокҳо хеле болаззат ҳастанд. ҳамватанои рости ҳозир хӯрда биромадем. ош ба гап нест. қурдобҳои тоҷикӣ, казан кабоб, ҷигар кабоб, тамоми намудҳои хӯрокҳои миллии тоҷикӣ худмон дар пойтахти азизамон, номи пойтахт Душанбе, чайхона Душанбе. интизори шумо ҳастем. адрес, дӯстои азиз, инҷо афганский плов бошад, ана инҷо душанбенский плов. Чайхона Душанбе, интизори шумо ҳастем. ҳамватанои азиз.